Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали мо. Дӯстони азиз, имрӯз ба шумо фаберлика тавсия медиҳам барои корзанакое ки хонашин беҳад кори нағзай дар хона осонак бо интернет ҳамаи кораш ҳал мешавад. Вақт шуда мо мерафтем ай офис заказ мекардем, бороро тақсим мекардем. Ман ҳам Avon, ҳам Oriflame кор мекардам. Ҳозир ина аз хона набаромада мешини интернет. У вақт интернет набуд. Ҳозир ҳамаи ҷуда ҳаста, ҳама телефон дора. Осонак. Бо ҳамин занакоеда ки намемонанд шавҳарашон кор кунад ягон ҷуда. Ина фаберлик нами дугона ҳамсоя ҳастаи одамои наздикаш заказш мекунанд. Худаш дар хона барои худаш заказ мекунад. Ина тамоми чиз дора фаберлик. Бениҳоят чизош нағзай. Мада маъқула. Ина средствое ки дора барои кухник, дег сафедкунӣ, газ шакак, духовка тозакунак. Ҳатто намихали вай дора средствои посудашувак дора. Ҳамаи чизаш то айноҳош, то доға тозакуниш. Тамоми чизе ки зан дар хона дар корай ҳам барои худаш заказ мекунад. Коре ки дар хона ҳам як хештавор шиносоша дугонаҳоша корда мегира қабул мекуна. Ман ҳозир ҳамин номерое ки дар экран ҳаста дидестен, ан ҳамин номерода нависен. И директори фаберликай ҳаматона бо роҳи осон мефаҳмона. Аз хона набаромада кор мекунен занои хонашин. И барои шумо мушкилӣ надора. Ҳамаша мефаҳмона бо роҳи осон. И реклама нестай дӯстони азиз. И ҳақиқатан ҳам хали ман худам пеш вақтам кор мекардам то ҳозира беҳад кори осона. Як занакда меган чанд корам ки кади ба фоидаи худтай. Мисол муҳтоҷи ягон кас намешавӣ, барои худат як парфюмерияам падарка мешава, ҳам фоида дора. Дар хона шиштагӣ ҳар сунна мебурои гудакҳои майда қатъи беҳад кори нағзай. Дӯстони азиз, иҷада мада омад за касое ки роӣ кардан ҳам тӯҳфая. И дӯстони азиз, иҷада барои даст крем для уход за кожаи рук. Баъд иҷада ҳастай хайне хали гелои барои занҳо. Баъд крем для рук, баъд детский шампун, бальзам барои ки мӯҳои кӯдакҳо чӣ хеле дақ мешаванд ва ҳам бальзам дора хеле мягкӣ мекунад. Лекин ҳам хамада маъқулай ҳами шампунаш. Ман ами розвиш бисёр мегирифтам духтарамда. Мӯҳошон хеле тез дақ шава кай духтари димгим зарда ами ҳисоб хиёлам ки хеле гладки нестай. Баъд иҷада инами ҳозир сезони ами бальзам для губ шудагие ки дар ҳавои баҳор шудестай лаво мекафа ами чиқа нағзай. Баъд дора ини хали гело дора, гелои нағз дора. Баъд инамуд гелай гел для душа, собунош беҳад собунош натуральный. Бинед 94% натуральный. Раҳмати калон ба манижа барое ки барои ин борҳое ки роӣ кардагие ҳазор раҳмати калон. Бо ино канал доран, канали Maya TJK. Дӯстони азиз, ҳатман ҳамин номерода нависен, доран интернет, ҳамсӯҳбат шавен, корда даъват мекунатон. Ба роҳи осон ҳамаша мефаҳмонад. Бо мо бошен то охири видеора. Иҷа омадем пайкар, аз пайкар камтар харид кардестем. Инам хали турецкий пахлава, тамоми намуди хали круассан печеньё ҳастай. Иқам хали песочни печенье гирифтем барое ки вая пирожни хештабор гуфт мебиёрем. Маърака дорем, меҳмон мебиёяд. Дига вақтам набуд рости гамам хе дарзомо бисёр успед намекардем. Хай мехарем. Бо ҳам хештаборам заказ кардаге мебиёран. Хай басай ҳамқа чанд намуд гирифтем инами хали песочни килоша бинем 59 сомон ҳар хела. Пахлава дора боиҷа беҳад пахлавашам хе бамаза. Ина бинен амха дурнаш пури чормағзу мавиз. Беҳад чормағзаш бисёрай. Аха мазашда хай гап нестай. Нарх навора тамошо кунен. Я ватрушки 3 сомону 20 дирам. Хали булочка сосиска в тесте. Ҳама намуди ки ваё ҳастай. Пирашкиёи хали жарини ҳастай. Самбуса. Ҳамаи чизе ки дар кори. Ҳозир ман тарафи вай рафтестам. Ҷои нами калбаса, сосиска ба гудакора гуфтам бигирам. Вай кабири хуҷандай беҳад бамаза ҳай ҳавай мегирам ҳозир. Инҷа тамоми намудуш ҳастай. Намҷа нархош ҳастай бинен. Килошон 65 сом, 59 сом.
75 сом, ина 1 килош нами намуда бинен 75 сом. ина тамошобинон ай пайкарам ка харид кардам. Фақат печёни гирифтам, бахар колбаса ва сосиска гирифтем. ин намуди печёнира бинен кило 65 сомонай. И домашнияй видошон пур аст, яках боло шакар тар кардагиай. махдамак метонам ҳамаи намудава. ҳам дарзумон бисёр буд, успед накардем. кормонам бисёр. инамҷа меҳмон меояд, барои ҳам гуфтам тезда бурам бахарам. ҳами қадар печена 2 намуд колбаса ва сосиска гирифтем. 324 сомон шуд чекда. инам хали дӯстони азиз, инаҳа 341 сомон, 324 мегӯм. 341 сомон шуд. печенёш ам хе вайш ба мазза ҳайнеким резонакай песочни бо намуди ваям дора, пахлаварам дора, беҳад пахлаваш ваяй сер чормағзи ҳами ба мазза. ина ин намудам гирифтем килои 54 сомон. дырнуш начинка дора, джем бури барои пахлаваш 39 сомон, кило 6 сомон. ҳамне чормағзош чихи айлавош начинкош буромадагай беҳад ба мазза чормағз дораш. ай вайшам бо павидла дорай. امشب دلم برای پدر گریه میکنه، باران برای بامی پدر گریه میکنه. نامی تو را به حور تیرزه نوشتم، نامی تو را به حور تیرزه نوشتم. هر حرف در برابر من گریه میکنه، هر حرف در برابر من گریه میکنه. امشب دلم برای پدر گریه میکنه. شهر خالی، خانه خالی، خواهرم تو نگوی در چی حالی دادرم. با علم با عشق چشمانی ترم، با علم با عشق چشمانی ترم. میروم از خانه تو مادرم، میروم از خانه تو مادرم. جام دارد دادرم، شادی و غم نام دارد خواهرم. سرنوشتی تلخی ما هم ثانیه، هنگ نه هنگام دارد مادرم، هنگ نه هنگام دارد مادرم. آدمی از غم نمیره خدا، از غمی دنیا نمردم دادرم. مادرم رفت و نرفتم امرش، گرچه خیلی غصه خوردم دادرم، گرچه خیلی غصه خوردم خواهرم. خوشی ها روی
غنچه ها را بوی کردم خواهرم، مادرم در زیر خاکی سرد و من آرزوی توی کردم خواهرم، آرزوی توی کردم دادرم. مادرم گفت تا غلامت میشوم، صدقه حرف و کلامت میشوم، جانی زارم را خریداری نما، جانی آچه من غلامت میشوم، جانی آچه من غلامت میشوم. آه تقدیر ای برادر، سوزدم دل اشکی خواهر، شهر خالی خانه خالی، مادرم رفت سفره خالی. тамошобинони азиз, ҳамаш пешаи маърака буд. сиёмкуҳо ҳамхе телефон да бисёрай вақт нестай ки да канал партом барои шумо буд. ҳама наворое ки барои фасоно беҳад талабгорш бисёрай барои фасоно кирда тамошо кунен. камтар зиқтон кардам қатъи байди мондагӣ, хай бахшиши зиёд. дӯстони азиз, ба ҳамин навора ба охир мерасонам. то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.